салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон селка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар ин бозӣ мо метавонем ба таври автоматӣ пулкор кунем, болода боша персонажҳои моро нишон десай, бо воситаи стрелка боша метавонем персонажмонро дига кунем. Ваш имя нависондагӣ дар ҷа метавонем номонро бинависонем. Страна дар ҷа бошад, мо шаҳри даркоримонро интихоб мекунем. Майна Американ Самоана интихоб кардем. Барое ки шумо шаҳри даркоритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро зер мекунед ва дар ҷа шаҳрҳо пайдо мешавад. Шаҳри даркоритонро интихоб мекунем. Мисол бигирем, ман Американ Самоана интихоб мекунам. Поёнда боша язик ҳастай ва ҷа ман забони русиро гирифтагӣ. Агар шумо бихоҳед ки забони даркоритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед ва инҷа забонҳо пайдо мешавад. Дар ҷа забони англисӣ ҳастай, болгарӣ, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германӣ, мандарин, бангладеш, франсузский, русский ва индонезский забонҳо ҳастай. Ман забони русиро интихоб мекунам ва далеро зер мекунам. Як бор дигар далеро зер мекунем ва завершита зер мекунем. Тамом мо регистратсия кардем ва метавонем пулкоркунимонро сар кунем. Барои пулкор кардан играта зер мекунем. Бозимонро разрешит призесай, як бор дигар разрешита интихоб мекунем. мо бояд ки дар настройкаи телефон ҳамин бозиро гирон кунем, бозимонро меёвем ва ина бозии ман ҳамин бозиро гирон мекунем, нами стрелкаро зер мекунем ва инҷа кабутак шид, стрелкаи назата зер мекунем, меёвем менюи бозида ва бозикунимонро сар мекунем. Ва ина ман дар реклама нишон додисай, иҷозат мекунем ки таймериш буд шавад. Таймериш ки буд шид, метавонем рекламаро маҳкам кунем ва бозии мо сар шавад. Тамом реклама буд шидак, аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем. бозии мо сар шидак, мо дигар ҳеҷ чӣ кор намекунем, телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Болода боша уровни бозии моро нишон додисай, ҳозир ман уровни 1 даем. Ва поёнишда боша нишон дагаи баланси моро, инҷа баланси мо худаш ба таври автоматӣ танга кор мекунад. аз тарафи дасти чап ҷа се намуди значок дидесай, якумаш боша соатай, соат моро нишон додисай ки чанд дақиқа ё ки чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. Значоки дуюм боша скорости пулкоркунӣ моро нишон додисай ки аз рӯи скорости чанд мо пулкор кардесем. ва значоки сеюм боша инҷа нишон додае ки следующий уровень, яъне ки баъди 4 дақиқа мо раунди дигаришда мегзарем. дар ҷа боша нишон додае ки вам аз салса 80% шид, ҳамин процент агар кам шидан бигирад, мо ҳам пулкор кардан мегирем, не ки пулкоркунимонам бо камтар мешавад. проценти пулкоркунӣ барои ҷи скорости кори мо кам шидан мегирад. ва ина ҳозир 80% шида, ҷа болода баланси ман 1993 танга кор карда ки ба курси доллар 0.0020 доллар шида. Заверши сеанса зер мекунем, дар ҷа боша продолжита зер мекунем ва ина ман 0.0033 доллар кор кардам. Наградара зер мекунем, менюи бузида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло инами значоки коробкачаро интихоб мекунем. Дар ин ҷа мехонем ки чӣ хел пулкор карда мешавад. Получите быструю награду, выполняйте всего 5 простых шагов и получайте большую награду. Начата зер мекунем. Ва ҷа моро гуфтесай ки воспроизвести рекламу и загрузите. Агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем, мо да бозӣ ё ки барнома нишон метавад. ҳамон бозӣ ё ки барномаро мо установка кунем, 0.01 USDT кор мекунем, бо пулкоркунии мо плюс зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён нами значока интихоб мекунем. гарячи приложение дар ин ҷа бозиёро нишон додисай ки мо метавонем ҳамин бозиёро установка кунем ва 10000 танга кор кунем. поёнашда боша ин ҷа приложение задачи ҳаста. ин ҷа ҳам бозию барномаҳо ҳастай, метавонем установка кунем, пулкор кунем. биё якумша мекушем, мебинем кани чӣ хел бозию барномаҳо ҳастай дар ин ҷа. ва ин аз тарафи дасти чап бозиёро нишон додисай, аз тарафи дасти рост боша нишон дагае ки дар кадом бозӣ чанд қадар пулкор карда мешавад. метавонед ҳамаи ин бозиёро установка кунем, пулкор кунем. дар боло боша ин ҷа ҳама се мондагӣ, метавонед играт, яъне бозиёро фақат бигиред. ин ҷа фақат бозиёро шумода нишон метавад. ҳаҷа веб шакли гирифте бозиҳое ки формати веб, яъне ки формати интернет, Google хатти кор мекунанд, ҳамон хел бозиёро дар ин ҷа нишон метавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнтар меоем приложение апроси ҳастай. дар ин ҷа бошад мо дар саволот ҷавоб метаҳем, 10000 танга кор мекунем. поёнтар меоем ин ҷа бозию барномаҳо ҳастай. ҳар як бозиё ки барномаро мо дар телефонмон установка мекунем, 5 дақиқа истифода мебарем, 10000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видеои YouTube ҳастай. мо метавонем дар YouTube видео тамошо кунем, пулкор кунем. ва ҳар як видеоеро ки мо дар YouTube тамошо мекунем, 5 дақиқа 10000 танга кор мекунем. биё ман шумода нишон метавам ки чӣ хел задани YouTube дар ин ҷа иҷро карда мешавад. задани YouTube мекушоем. дар ҷа моро нишон додисай ки нархаш 2000 танга ҳастай. барое ки мо заданеро иҷро кунем, заработата интихоб мекунем. видеоро моро дар YouTube нишон метавад. видеоро тамошо мекунем. ва ина видео сар шид, мо ҳам хел видеоро просто дар YouTube тамошо мекунем, 10000 танга кор мекунем. видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо бозӣ монда меоем.
ва ин ҷое ки 2000 танга нависондагӣ буд галочка савз шид, яъне ки мо заданиро иҷро кардем ва 2000 танга дар баланси мо мегзарад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара, меоем менӯи бузида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дар ҷа мо силкарака пиравад мекунем, дӯстонмонро рӯй мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкарака пиравад кардан капиравад ё ки падилитсара зер мекунем, силкарака пиравад мекунем, дӯстонмонро рӯй мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост ҳамин значоки сеюма интихоб мекунем. дар ҷа бошад ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, ҳамҷа нишонаш мета. ҳозир ҳичка нестай, барое ки ҳичка ба силкаи ман регистратсия кардагӣ нестай, барое ки ман нав бозиро сар кардам, нав регистратсия кардагиам дар ҳамин бозӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро зер мекунем. дар ҷа моро чанд намуди пулкоркуниро нишон додиста. якумш бошад подарок $25 мекушоям иҷара. мехонем ки дар ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ки ба силкаи мо бисёртар регистратсия кардагӣ бошанд, ҳамон қадар пулкоркунӣ дар ҷа барои мо осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон додааст ки 1047 нафар дар ҳамин бозӣ иштирок кардастанд. аз тарафи дасти рост бошед ҷа нишон додааст ки баъди 17 соату 12 минут ин бозӣ буд мешавад, дигар наметавонед дар ин ҷа иштирок кунед. барое ки дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров ҳамҷаро интихоб мекунем. дар ҷа боша бозингарои беҳтарина нишон додааст ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиа. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехара интихоб мекунем. дар ҷа бошад мо бо воситаи реферал метавонем пул кор кунем. 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем, 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем, 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем, 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнтар меоем создатели контента интихоб мекунем. агар шумо TikTok, Instagram, YouTube дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед, баъд ҳамон видеотон аз селкашака пиравад мекунед, ҷое ки отправить URL к своему содержимому нависондагӣ, ҳамин ҷада силкаро ставид мекунед ва ҳамин силкаро зер мекунед, пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва меоем менӯи бозида мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан поёнда ҳамин значоки пула дидасе, ҳамин значока интихоб мекунем. дар ин ҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. дар боло баланси маро нишон доса, баланси мада 0, барое ки нав бозиро сар кардам. поёнаш да боша нишон додагӣ ки 10000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагӣ ки вивед на сегодня и рӯзаи ҳамин бозӣ $1575 гирифтанд. барш да боша ирам вивед на сегодня ҳамин рӯза пулгирии одаморо нишон доса, $2317 ай ҳамин бозӣ ҳамин рӯз пул гирифтанд. аз тарафи дасти рост боша ҷа нишон додагӣ ки ай саршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. поёнтар меоем ва ҷа нишон додагӣ ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Alvacash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷа дидасе метавонем пуломона бигирем. минимал каш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.5-4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.